маориф соҳаи афзалиятноки ҷомеа маҳсуб меёбад. бинобар ин соҳаи муҳим пайваста зери назари ҳукумати кишвар қарор дорад. чунин таваҷҷӯҳ аст ки сол ба сол шароити арзандаву созгор дар мактабҳои миёнаву олӣ беҳтару хубтар гардида истодааст. аз ҷумла дар давраи таътили тобистонаи хонандагон роҳбарони таълимгоҳҳо ва масъулини бахши хоҷагидории муассисаҳои таълимӣ серкору серташвиш гардиданд. яъне ин давраро пурсамар истифода карда ба таъмири пурра ва ҷории мактабҳо машғул шуданд. зеро бо оғози соли таҳсил барои насли наврас шароити созгори донишомӯзӣ зарур аст. аҳли эҷоди барномаи фикри шумо низ тасмим гирифт ки барномаи навбатиро вобаста ба ин масоил омодаву пешниҳод намояд. боиси қайд аст ки муассисаҳои таълимӣ вобаста ба имконият ва шароит таъмири пурра, ҷорӣ ва аз навсозӣ мешаванд. дар назар аст ки то ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар мамлакат 1000 муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ ба истифода дода шавад. дар доираи ин ҷашни миллӣ аксар таълимгоҳҳо таъмири пурра шуда истоданд. муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 51-уми шаҳри Душанбе айни замон дар давраи таъмири пурра мебошад. таъмири муассиса бо маблағгузории мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе сурат гирифта, корро сохтмончиёни ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Абдусаттор ба зимма доранд. боиси қайд аст ки дар ин мактаб зиёда аз 2000 хонанда таҳсил мекунад. акнун имсол мактабашагон соли таҳсилро дар синфхонаҳои наву замонавӣ пешвоз мегиранд. то ин замон қисми зиёди корҳои сохтмониву таъмирӣ иҷро гардиданд. 38 синфхонаи мактаб, толори варзишӣ, маҷлисгоҳ, китобхона ва роҳравҳо таъмирро дида корҳои бандубаст ва рангуборкунӣ идома дорад. дар ин баробар 128 камераҳои мушоҳидавӣ ва 38 адад радиошунавонӣ дар муассиса насб гардидааст ки барои беҳтар намудани сифати таҳсил мусоидат менамоянд. тибқи иттилоъ масъулин ният доранд ки дар соли таҳсили нав омӯзгорон низ бо либоси ягона таъмин карда шаванд. масолиҳи сохтмонии хушсифат барои таъмиргарон муҳайё карда шудааст. тибқи мушоҳида мактаб ба таври муосир аз таъмир бароварда мешавад то хонандагон дар фазои тозаву озода ва барҳаво ба донишомӯзӣ машғул шаванд. дар шаҳри Душанбе таълимгоҳҳо ба оғози соли таҳсили 2023-2024 марҳила ба марҳила омодагӣ мебинанд. муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 8-уми пойтахт ки симои зебо дорад, ба пешвози соли таҳсил аз таъмири ҷорӣ бароварда шудааст. тибқи мушоҳида таълимгоҳ ба соли нави таҳсил омода мебошад. аксари синфхонаҳое ки таъмирталаб буданд, дар онҳо корҳои рангуборкунӣ, таъмири мизу курсӣ ва ҷобаҷокунии ашёҳои айёнӣ
таминкунӣ барои соли таҳсили 2023-2024 ба роҳ монда шудааст. дар ин мактаб беш аз 4500 хонанда таҳсил мекунад. аз ин рӯ масъулинро зарур аст ки барои ҳар як хонанда шароити созгорро муҳайё созад. аз ин сабаб ҷобаҷокунӣ хонандагон дар синфхонаҳо низ мавриди назари масъулин қарор дорад. онҳо кӯшиш мекунанд ки мизу курсӣ барои мактаббачагон муҳайё бошад. имрӯзҳо таълимгоҳҳои шаҳри Душанбе ки ба барномаи дониш пайваст мебошанд, кори омӯзгор ва хонанда ҳамарӯза мушоҳида шуда натиҷагирӣ карда мешавад. бинобар ин дар ҳар синфхона ҷойи махсус барои таҷҳизоти ин барномаи соҳавӣ ҷудо карда шудааст. сол ба сол ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон барои таълиму тарбияи кӯдакону наврасон дониши муосирро аз худ намудан, чун ояндасозони давлату ҷомеа ба камол расидан ва дар пешрафту гулгулшукуфоии Тоҷикистон саҳми арзанда гузоштан кӯшиш менамояд. бинобар ин барои таълиму тарбияи дурусти хонандагон пеш аз ҳама шароити зарурӣ лозим аст. барои бартараф намудани камбудӣ ва таъмири ҷориву пурра кардани таълимгоҳу синфхонаҳои ин давра қулай ва мусоид аст. зеро хонандагон дар таътиланду синфхонаҳои кушоду барҳаво дар ихтиёри омӯзгорону масъулини бахши хоҷагидории муассисаҳои таълимӣ мебошад. муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 72-юми шаҳри Душанбе дар замони соҳиби истиқлолии кишвар қомат рост намудаасту хуштарҳу зебо ва замонавӣ аст. масъулини муассиса ҳамасола кӯшиш мекунанд ки мактабро таъмири ҷорӣ кунанд. имсол низ синфхонаҳову роҳрав гирду атрофи мактаб рангубор карда шуда дубора ба соли таҳсил омода карда шудааст. ба иттилои масъулини таълимгоҳ хонандагон дар ду баъз ба таҳсил фаро гирифта мешаванд. аҳли омӯзгорон кӯшиш намуда истоданд барои хонандагон синфхонаҳоро тозаву озода барҳаво муҷаҳҳаз бо шиёру овезаҳои дарсӣ таъмин намоянд. дар марҳилаи аввали таъминкунии муассисаҳо ба барномаи дониш ин муассиса низ ба он пайваст гардидааст ва ҳамасола дараҷаи дониши хонанда ба таври баҳогузорӣ тариқи SMS-паёмак ба волидон расонида мешавад. илова бар ин рафту омади хонанда ба таълимгоҳ дар даромадгоҳи ин муассиса сабт мегардад ва ин имкон медиҳад ки хонанда масъулиятшинос бошад ва сари вақт ба дарс омада дониш омӯзад. 56 синфхонаи таълимгоҳ рангубор карда шуда мизу курсӣ дубора аз назари таъмиргар гузаронида шудааст. дар ҳоли ҳозир кор яъне рангуборкунӣ ва тамизкорӣ дар роҳравҳо мондасту халос. таъмиргарон бо бахши хоҷагидории муассиса талош доранд то вақти пешбинишуда кори ба зиммаашон гузошта шуда ба анҷом расад. дар давраи таътил дар муассиса кор дар самтҳои алоҳида китобдориву китобтаъминкунӣ, қабули кӯдакон ба синфи якум, таъмиру азнавсозӣ ва рангуборкунӣ сурат гирифт. иттилоъ дода шуд ки дар роҳравҳои таълимгоҳ имсол рангҳои нисбатан равшан интихоб гардида ба деворҳо молида шуд, чунки табиати насли наврас тозагиву озодагӣ ва равшаниву зебоиро талаб мекунад. ҳамзамон дар ин давра хати барқу об низ дар таълимгоҳ дубора мавриди назар қарор гирифтааст, то дар раванди таълим мушкилӣ пеш наояд. бо анҷоми чанд кори боқимондаи ҷузъӣ, муассиса корҳои таъмириро ба анҷом расонида ба қабули хонанда омода мешавад.
боиси қайд аст ки барномаи мо аз ҷараёни таъмиру азнавсозии чанд муассисаи таълимии пешниҳодӣ шумор карда шуд. бо чунин тарз дар ҳамаи таълимгоҳҳои ҳудуди кишвар корҳо бо маром идома доранд то бо оғози соли хониш насли наврас дар фазои тантанавӣ ва муҳити тозаву озода ба мактаб биёянду ба донишомӯзӣ машғул шаванд.